Салом аз Тоҷикистон. Салом алейкум. Ман Наимҷон аз Кореяи Ҷанубӣ. Наимҷон, дар Кореяи Ҷанубӣ ба чӣ кору бор бандед? Пеш аз оне ки мо суҳбатро оғоз кардем, ман дар донишгоҳ будам бо тайёрии имтиҳонот. Яъне ки дар донишгоҳ на танҳо дар донишгоҳи ман дар Кореяи Ҷанубӣ донишҷон айни ҳафтаи имтиҳонот аст. Ҳамчун тайёрӣ ба проектҳои имтиҳонотӣ. хуб, шумо чӣ тавр ба Кореяи Ҷанубӣ рафтед? Чуноне ки медонем, шумо дар Донишгоҳи миллӣ ҳамчун омӯзгор дар факултаи журналистика фаъолият карда истода будед. бале, дуруст аст. Аслан ба Кореяи Ҷанубӣ омадани ман як нақшаи берунаи ман буд ва на танҳо нақша, балки орзуи берунаи ман буд. Сабабе ки бо баъзе мушкилотҳои зиндагӣ, яъне бо сабабҳои гуногун ки омада натавонистам ва инак ба ман муяссар шуд ки ба мин соли 2021 гирандаи стипендияи ҳукуматии Кореяи Ҷанубӣ шудам ва инчунин ҳозир дар Кореяи Ҷанубӣ қарор дорам ва таҳсил ҳам мекунем. ҳамчунин бо оилаам якҷоя зиндагӣ карда истодем. хуб, дар он ҷо дар зинаи магистратура таҳсил карда истодаед. Дар кадом ихтисос шумо таҳсилатонро идома дода истодаед? ихтисоси пештарак яъне журналистика буд, пулиам камтар фарқ мекунад. Инам бошад соҳаи кино ва аниматсия аст. аммо чаро шумо маҳз Филмсоз. ихтисоси киносозро интихоб кардед, яъне филмсозро? фикри ман бошад соҳаи филм, соҳаи журналистика аз якдигар изоям гирем куллият фарқияти бадам надоранд, хеле монандтар ҳастанд. Инчунин ба факултаи журналистика дохил шудани камтар ғалати техникӣ буд ки он вақт маркази миллии тестӣ, яъне ки ҳозир ба ҳама маълум аст, ба ҷои он ки ба соҳаи филмсозию ба соҳаи компютер IT бояд дохил шудам, бо ғалате ба факултати журналистика дохил шудам. Инам ҳамчун як шӯхии байни гурӯҳи ҳамкурсонам буду, лекин ин маънои онро надорад ки ман аз журналистика рӯ гардондам ва дигар пас аз журналистика бар намегардам. инам метавонад ки ба журналистика хеле алоқаманд бошад, яъне филмсозӣ бар телевизионам мон ҳамчизе ки дар донишгоҳ, дар факултет дарсҳоеро мегузаштем ки дар студияи таълимии телевизионӣ. инчунин ҳам дар ин ҷо ҳам ҳастам, ин гуна студияҳо ва чизо. Инам метавонад ки дар оянда ҳамчун ҳам филмсозам фаъолият кунем, ҳам дар соҳаи телевизионам. шумо дар донишгоҳи донгоси шаҳри Пусан таҳсил мекунед. дар он ҷо тоҷикон ҳастанд ки дар баробари шумо таҳсил мекунанд? бале, албатта ҳастанд. Якчанд нафаронам ҳастанд ки дер ҳам бошад якдигарро мебинем, бо ҳам якҷо хӯроки шом мекунем ё ин ки нисфирӯзӣ. На танҳо дар донишгоҳи ман, дар аслан гирем мекунем дӯстони наздики ман ки дар Тоҷикистон буданам, он мо мехӯрдем. Инчунин қариб ҳамаи дӯстонам ҳозир ба Кореяи Ҷанубӣ омаданд ва ё ҳам инчунин мисли ман таҳсил ҳам мекунанд, кори фаъолият ҳам мекунанд дар шаҳрҳои гуногун. гуфта метавонед ки як рӯзатон чӣ хел мегузарад дар он ҷо? 17-18 соати ман ба фаъолияту ба ҳамин ягон чизи ба машғулиятҳо мегузарад. ин ҳафтаи имтиҳонат аст. ман имшаб то соати 5 саҳор 5 наҳорӣ ман дар сари компютер нишаста барои машғули проектҳоям будам. каме ҳам бошад, ин 4 соат ё 5 соат хоб карда истодам. он чизе ки бо шумо ваъда кардам ки бо суҳбат мегузаронем. инам он хеста аввал ба донишгоҳ рафтам. ман камне бо профессорам ки барои проекти чизомо камтар мо дар хусуси проектамо мо каме суҳбат кардем ва инак боз ба қаҳвахона омадем, мо суҳбати шуморо мегузаронем. баъд аз суҳбат худо хоҳад боз корҳои дигарам аст, машғулиятҳои иловагӣ ҳам ҳаст. шумо яъне забони кореёиро омӯхтед, баъдан рафтед. барои шумо омӯхтани забони кореёӣ душвор набуд? албатта ки хеле душвор буд омӯхтани алифбои онҳо.
الفبای کاریابی با مثل خطای ایوگراف نیست، اما الفبای خودش رو دارد. بهار رو کم دشوار بود اولش با میگه حاضر باشد همچون چه که از گفتنی من معلوم است که من همین دو هر روز خواهید که با کوریایی گپ بزنم، حتی کم با تشکی گپ زدن منم کم تنقیسی هم میکشه. این معنی رو ندارد که با ترکی تماما گپ نمیزنم، یا من در خانه با ایلام با ترکی با روسی حرف میزنم. انسان در دانشگاه باشد زبان تحصیلات من به زبان انگلیسی است، این پروفسوران استادان من هم از کوریایی هستم و همچنین با کوریایی انگلیسی هم صحبت میکنیم. داننده اگر چند زبان حرکت کنید خارجی هستید شما؟ زبان تجربی اینم حساب نکنه میشود، زبان فارسی، زبان روسی و زبان انگلیسی و اینم زبان کوریایی. چهار تا شد. زبان فرانسوی را نیز میدونید؟ فرانسوی رو بله، اون که در وقتی در درجه بکالوریت خواندنمون تا 2 سال تحصیل کردگی بودم. شما گفته می توانید که امکانیت تحصیل در کره جنوبی برای یک شهروند خارجی چی می دهد؟ یعنی چی می دهد، چگونه است؟ امکانیت تحصیل در کره جنوبی یعنی جمهوری کره نه تنها با شهروندان اینجا بلکه با خارجیان هم خیلی کلان است، خیلی کلان به نظر می رسد. میتونیم هم باشد گران ها، کوتا ها و استیپندی های دیگر است که محض برای خارجیان است. میتونیم من هم دارنده یک استیپندی در حکومتی همین کوریا که می باشم، هر مومن رو با همچون با استیپندی هم تامین میکنن. دانشگاه هم برای من هم رایگان است. میتونیم باشد برای سپورت هم اینو پرداخت میکنن از حساب حکومت کوریا. همچنین با دیگر راه برنامه های دیگر هم هست که برای خارجیان هم خیلی امکانیت فرابخش شده. شما در برابر تحصیل به فکرم کار هم میکنید؟ یعنی وقت جدا کرده اید که مقصد باید کار کنید، زندگی رو در آنجا پیش برید؟ اگر این خیرم گیریم یک استیپند من برای 2 نفر هم کفایه است، لیکن باید راه که در اینجا امکانیت ها وقتی که امکانیت دارد و از اون استفاده نبرد، این نمشیدنی است. این هم خیلی کار غیر اختصاصی است و این هم باشد برای درآمد پولی در یکی از طرفخانه‌های کوریایی که طرفخانه ملی کوریایی هم باشد. هر بدونی هم کم مشغولیت کار هم هست. هم بسیار جایهایی که برای سیاحان، برای دیگران که پسند می‌آیند، جاهای زیبای کره جنوبی رو با عکس گرفته، نوار گرفته در شبکه اجتماعی خودم هم فهم میکنم. گاهی از شبکه اجتماعی هم در من به دست میارم. البته که از کوریا، از بعضی طرفخانه ها، از بعضی کافه ها. شما گفته می توانید که برای زندگی یک عائله جوان چند دلار لازم می آید برای یک ماه زندگیشان؟ مقصد هم مال و محصولات خریدن، هم لباس خریدن، راه راه همش در مجموع. اگر با قرب دلار یک ماه خراجات من و مثلا اویلم که ما اویلوی در زندگی کرده شدن اگر حساب کنیم، تقریبا از $1000 امریکایی تا $1000 امریکایی رو صرف کردن می شود. اگر با بعضی که با یگانجا سفر کنیم یا که یگان محصولات دیگر یا که خیلی که میتونم خرید لباس و دیگر کنیم، شاید که زیادتر هم شود. لیکن با این هم نگاه نکرده ما هم در اینجا خیلی که امکانیت که هست، اولا هم که در اینجا فعالیت میکنم، خودم هم که فعالیت میکنم، همچون با استیپندی هم که دارم، خراجات را هر ماه در اومد من خراجات اینا دوچند نکشوند. خب نایم جان، گفته می توانید که آموزش زبان خارجی چی می دهد برای یک دانشجو، برای یک جوان؟ دانستن زبان خارجی خیلی خوب است. من به خودم گفتم که زبان دانی جهان دانی، این به همه معلوم است.
имконият хеле васеъ дорад. ҳам барои дарёфт кардани даромади пулиам бошад, барои омӯхтани донишҳои нав, барои пайдо кардани дӯстои хориҷиам бошад. Инам хело имконияти васеъ фароҳам меорад. Инам ба мисоли ман гӯям, аз вақте омадаам ки ҳам бо забони кӯриёӣ дар инҷо суҳбат мекунем, бо дӯстони хориҷиам ки забони кӯриё қадар нағзам наметавонем, бо забони англисӣ суҳбат мекунем. қариб ки аз ҳама давлатҳои ҷаҳон 2 ё 3 нафаре ман дӯстам дорам ки озиё бошад. Инам барои ман хело боиси фахр аст ки ман аз ҳамаи давлату аз ҳама мамлакатҳо дӯстам дорам. Дил худонутие ки донандаи забони хориҷӣ аст, метавонад ки ҳамчун мисли ман орзуи худашро ба дили худ давлати писандидааш, яъне ки ба донишгоҳҳои писандидааш орзуашро амалӣ созад. ба донишгоҳҳои бонуфузи тамоми дунё метавонам ки дохил шуда таҳсилашро идома диҳам. имкониятҳои хеле васеъ дорам. ҳамчунин метавонам ки дар ширкатҳои васеъ ҳам кор кунам. дар хона шумо хӯрокҳои миллии тоҷикона мепазед ё хӯрокҳои аз худи Кӯриёи Ҷанубӣ бударо мехӯред? Чӣ хел аст? албатта ки ин аз вақт вобаста аст. бале дар хонаам омода мекунем. ҳатто бо дар инҷо ошхонаҳои узбекӣ ҳам ҳастанд, ки метавонанд ба хона оварда расонанд, ё ин ки рафта дар он чойхонаҳо ҳам ҳаст, тарабхонаҳо ҳам ҳаст. дар тарабхонаҳо чишта мехӯрем. Инчунин хӯрокҳои кӯриёӣ ҳам баъзан мехӯрем. Шумо асбобҳои мусиқӣ менавозед ва кадом намуди асбоби мусиқиро менавозед ва дӯст медоред навохтанашро? асбобе ки ман ҳам нағз менавозам, ҳам ба ман ҳам хеле писанд аст. Ин асбоби халқии худамон най аст. инчунин ба навохтани фортепиано ҳам майлу рағбат дорам. Он қадар профессионалӣ ҳам навохта наметавонам, лекин метавонам навохтам. ба ман хеле ина маъқул аст. чуноне ки медонед, дар кадом соҳае бошад, кадом риштае бошад, ҳам ҷанбаи мусбат аст, ҳам манфӣ аст. шумо гуфта метавонед ки дар ҳамон зиндагиву таҳсил дар Кӯриёи Ҷанубӣ кадом ҷиҳати мусбат дорад ва кадом ҷиҳати манфӣ дорад? ҷиҳатҳои мусбаташ худ дар зиндагиам бошад, дар таҳсилам бошад, хеле зиёд аст, барои ки ҳама гуна шароитҳо барои ҳам хориҷиён ҳам бошад, ҳам шаҳрвандони инҷо ҳам бошад, ҳама шароитҳо муҳайё шудааст. хоҳ дар зиндагӣ, хоҳ дар таҳсил, хоҳ дар дигар кору борҳо. дар инҷо хело нақлиёташон бо суръати баланд ҳам кор мекунанд, ҳам вақту соати муайян кардем. агар ман бо 10 дақиқа ки то ҳамаҷо 10 дақиқа масофа бояд рафта расам, ба он вақти соати муайян аз 8 агар шинам дар он нақлиёт 8 то 10 дақиқа, албатта ки аз нақлиёт фаромада боз давоми роҳамро идома меҳам. ҷиҳати мусбати Кӯриёи Ҷанубӣ ки ба ман аз ҳама хеле писанд аст, ин бехатар будани шаҳр ва гирду гӯшаи он мебошад. чунки дар ҳар як қадами гаштаи мо дар дилхоҳ шаҳр, дилхоҳ кӯча, дилхоҳ дохили бино бошад, камераҳои назоратӣ сабт карда шудаанд. дилхоҳ шахс метавонад ки нисфи шаб бошад, соати 1 шаб, 2 шаб бошад, озодона дар кӯчаҳо, дар хиёбонҳо сайру гашт кунанд бе ягон маъмуният, бе ягон тавсулат. Проблемае ки ба ман манфӣ буд аввали ба Кореяи Ҷанубӣ омаданам, ин хӯрокҳо мебошад. албатта ки чӣ хеле ки шумо медонед, дар ин гуна давлатҳо, дар на танҳо дар Кореяи Ҷанубӣ, дар давлатҳои Аврупо, дар Америка, дар чизо умуман ки гӯем мардуми ғайримусулмонӣ, дар қариб дар ҳамаи тарабхонаҳояшон хӯрокҳояшон бо гӯштҳои ғайриҳалолия мегӯянд, агар ҳаром намегӯем, яъне ки бо гӯшти хуб омода мекунанд. наимҷон, акнун соҳиби ду ихтисос ҳастед. гӯем агар хато намекунем,
ҳам журналист ва ҳам филмсоз. дар оянда шумо аз рӯи кадоме аз он фаъолият мекунед, яъне кадомашро интихоб мекунед? албатта ки ҳардуяшро ҳам намедонем ки дар нақшаи ояндаи ман вале ки хатми донишгоҳ нақша дорам ки яъне филми худамро яъне панавор гирам, на танҳо на филми новобаста жанр мустанад аст ё ин ки жанри романтика аст. дур хуб новобаста аз жанр аст. мехоҳам филми худамро ҳам навор гирам ва инчунин метавонам дар нақшаҳоям ҳаст ки дар соҳаи журналистика он донишҳо илмҳое ки дар инҷо омӯхтаам инро ба соҳаи журналистика ҳам истифода барам, яъне сабти наворгирию сабти барномаҳо яъне дар студияҳо ин ки чун гирем филмҳои мустанад ба чизи худамонам мешавад, агар тақриб ҳамгир мешавад ба филмҳои мисал барои телевизионам метавонам ки омода сохта пешниҳод кунам. шумо дар ҷараёни таълим, яъне дар ҷараёни дарс боре шудааст ки синамои тоҷикро таблиғ карда бошед ва ё мавриди баҳсу мунозира кашида бошед дар ҳамон ҷо? ин ҳафта ман ба мо як вазифае доданд ки то охири моҳи май бояд ҳар як донишҷӯ як филмеро интихоб карда ва филмеро таҳлил кунанд, ҳам таҳлил кунанд аз хусуси визуалии филм, аз хусуси сюжеташ, аз дигар чизаш, ҳама тарафа бояд мо онро таҳлил кунем ва дар нақшаи ман бошад ин таҳлил додани филми ман бо духтаре вохӯрдам. албатта ки ман бо забони тоҷика ҳам ҳаракат дорам ки бояро бо субтитри англисӣ онро пайдо кунам ва ҳамин ҳафта меомадагӣ ман онро бояд дар нақша аст ки дар вақти дарс ба намоиш гузорам. он филмро ҳам ба якчанд вақт таҳлил ҳам кунам. наимҷон, шумо дар оянда чӣ нақша доред? ба тоҷикистон омада ба кор кардан шурӯъ мекунед ё дар Кореяи Ҷанубӣ меистеду фаъолиятатонро дар он ҷо идома медиҳед? гуфта наметавонам ки ҳамчун баъди таҳсил рост ба ватан баргашта кор фаъолиятамро мекунам, ҳам гуфта наметавонам ки доимо дар Кореяи Ҷанубӣ мемонам. ин вобаста аз сатҳи ояндаи нақшаҳои ояндаи ман аст. нақшаи ояндаи ман дар ин ҷо аввалан ин аст ки баъди хатми донишгоҳ яъне каме ҳамчанд бошад ман дар ин соҳаи филм дар ягон киностудияҳои кореёӣ каме ба кор шурӯъ кунаму яъне ки бо продюсерон, бо режиссёрон инҷо ба филмсозҳои кореёӣ инҷо шиносоӣ пайдо кунам, ҳамкорӣ кунам. аз имконият вобаста дорад. агар имконият кам шуд метавонам ки дар фаъолияти доимии кори худро дар Тоҷикистон давом диҳам. хуб, наимҷон, ба шумо муваффақият мехоҳем дар ҷодаи интихоб кардаатон дар кору фаъолиятатон. суҳбатҳо боқӣ. дар паноҳи худо бошед. ҷоним ба шумо ташаккур мекунем ки вақти худро дар эълон дошта ба суҳбати хело шавқовар гузаронем, ҳам хело муҳим буд.